Ассалому алайкум тамошобинони азизи YouTube канали Маъмур Азия. Имрӯз рӯзи панҷшанбе. Мо қарор дорем дар панҷшанбе бозори ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Калхозобод. Дар ин видео навор кардем гоҳҳои гӯсаладор, гоҳҳои буғуз, буноҷинои қисири буғуз, гӯсалачаҳо, буқачаҳо ҳамаша навор кардем. Якта лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канали мо обуна шавед. Як эълони дигар дӯстони азиз, TikTok канал чикоидагием. Дар онҷа фақат гоҳҳои гӯсаладори фурӯшӣ аз хонадон, аз ҳамон бизнесмено, мол бизнесо мемонем. Ҳар рӯз иншоалло бидроед гоҳҳои гӯсаладор харидорӣ кардани бошед. Дар TikTok мо бидроед, тамошо кунед. Маъқул шудагиша занг зада метавонед савдо кунед. Даставкоршон қатъи ҳаст. Ҳамаш силкаи TikTok дар описание ва дар комментария мемонам. Мехелида номаш Маъмур Азия. Сабачка қатъи менависем мебоя. Саломат бошин, сарбаланд бошин. Видеоро то охир тамошо кунед. 30 ta qo'zla qo'y. 23 dan deyapman. Bar gava qo'zlari bor. Uyimiz Garovdan Ajmajon. Senga bu yana aytayin. Telefon nomerimni aytib keting. 988 06 35 09. 30 ta? Ha, 30 ta qo'zla qo'yman. 23 dan. Ramazon tug'ib, qo'zlar qishda tug'ib, dekabrda qo'zlar. Do'stoni aziz, Sita Gusfandi Barador Furushi, adres Garovtiya. Raqami telefon гуфтем, занг мезанед, савдо мекунед. Барро нишон так ҳамаша. Барои ҳама калонай. Барошон калон шудаги авиша. Сита Гусфанди Барадор чувача. Марҳамат. Савдо шид гови гусоладор, гусолаш буқача уно зартай гусолаш шируш 5-6 литр саҳар бега 7900 сомони савдо шид. $7900 савдо шид. Ма гови буғуз будааст. Чандум шай дар шикамаш? Дуюмш дар шикамаш. Якта гусола кардагиай 11500 нархиш савдо мешава бо. Чанд кардаиста? 10500 бозор кардаиста. Гови буғуз ай, гови соус. Гови гӯсаладор, гов пирсарай 9500 мега нарша савдо мешава. Нечинчи боласи бу? 5-чи? Сути қанча кийин bir kunda? То 8 литра шир медодаст саҳару бега. Як рӯзда. То 8500 бозор пурсидестай. Айвайда пастарам кардагиам. Ма гови буғуз, гови ёш, 2 та гусола кардаги будааст. Дар шикамаш 3 шай 8 моҳагиш рафтаистай. Қарибида гусола мекунааст. Дар қариби гусола мекардааст. $7000 озик кашокаш доранд кардаистай. Ҳозирашта додагиш нест. $7000 кардаистанд. Телевизор барои мол кардан. Чанд гуфти нарша? 65 мега савдо мешава. Пародаш хеле хуб буда бо фарбеча. Лати молан хеле хуб. Бозор чанд кадаиста яка? 56 бозор кардаиста. Муроҷиин барои мол кардан. Беҳтарин муроҷинаи швед. 7500 бозор чанд кард? Бозор 6250. 6250 сомон бозор кардаиста. Кисира я? Кисиро. Муроҷиини кисир. Сола мешава. Дахмоа значит. Тут так внуджи мана. Ксира я?
Абзишам қисир ягон бор гусола кардагӣ нест. 48 мега бо савдо мешавад. Бародаи манаиш соз буда. Бозор чанди ка? 4100 сомонӣ бозор кардааст. Гуноҷино барои мол кардан. Муддата гуноҷинои қисир барои мол кардан фародашонам нормалния. 4500 мега ҳар душа 9000 бо савдо мешава. Бозор то 8000 кардааст. 4000. Састияншонам соза. Хароби бад нест. На букачаи ёш нархиш 4000 буда савдо мешава бо. Бозор чанд ка? 3450 3400 бозор кардааст. Иш гуноҷин мана. Ира чанд гуфте? Иша 4.5 мега 3800 3800 бозор кардагӣ. Гуноҷини қисир, гуноҷини ёш. Биги бира шо ами оли меёлундар. Чидия. Ма гуноҷини хоназод пародашам хубай. 5000 мега 4100 кадан. 4100 сомонӣ бозор кардааст. Гуноҷини қисири ёш. Ина гови ёш. Гови шветмонанд дар пародаш созай. 8000 мега нарша савдо мешава. Бозор чанд кадака? Бозор 6000 ровна бозор кардагӣ. Он так гусола кардагӣ набудааст. Гуноҷин буда ӯзирашта қисирай. Састияншам соз. Хароби бад нест. На савдо шидааст гуноҷини хуб барои мол кардан. Пародашам соза калонай гуноҷини қисир 6350 сомон кардаастан. ҳозирашта додагиш нест. Гуноҷин айпафош. Гуноҷин барои мол кардан пародашам хеле хубай. 4500 мега бозор 37-38 кардааст. Гуноҷин иншолла оянда дорад. Пародаш хуб. На букача ёш 4000 мега нарша савдо мешудааст. Бозор 32-33 то 34 кардааст. ҳозирашта додагиш нест. На гуноҷини қисири фарбе 8000 мега нарша савдо мешудааст бо. Майли. Мана игала. 6700 дози бозор кардааст. Гуноҷини қисири фарбера. Савдо шуд буқача гусолачай. Швед. 2300 да? 2300 харидааст мана. Чанд буда? $3000 буқача мана савдо мешава. Бозор 22-23 кардааст. ҳозирашта додагиш нест. Савдо шуд буқаи калон. Кира? 10 чанд? 10600? 10800 савдо шудааст унаи буқа. Буқаи карпата. Пародашта гап нест. И ҳоли бо фарбе мешавад. Шурӯъ нигаҳ када. Молам тоза истодагия қанд шабзана. Буқачаи шветмонанд 4000 нархиш савдо мешавад. То чанд қаракат бозор? Бозор то чанд қаракат? Буқача 4000 нархиш савдо мешавад. Буқаи манаи бародарай. Бозор чанд кадака?
بازار تا 33 رکعت است. تو 33 3300 بزرگ کرده است. وزیرشته دودگیش نیست. شیرخان ها؟ بله. این بقچه نام داشته است شیرخان. ما پرد. گاب نیست. ما یگان پرست. غنوجین شوید برای مول کردن 5200 سودا می شود با بزرگ چند کرده کن؟ 4750 سومون بزرگ کردگی های شویتی توزه انشالله. انشالله یکم کم بودی ندارم مول 100%. غنوجین چک 2 ساله 2300 سودا میشده است. 1800 بزرگ پرسیده است. بونه چه؟ ابو 13 نمازن ایشت دوونی بازار میگه. دونی مازور غنوجین سودا میشود با بزرگ چند که؟ بازار 2000. 2000 ایشه چی؟ ایشت دوونی بازار میگه. ایشت دوونی بازار میگه. ایشت 19 19 اینی 1950 سومون بزرگ کرده است. 1100 نه گوسولچه شیرمک غنوجین بوده است. نرخش 1.5 سودا میشود. 1100 سومون بزرگ کرده است. وزیرشته دودگیش نیست.